ассалому алайкум тамошобинони азиз, умед дорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Бори дигар хуш омадед ба канали мо. Шод аз он ҳастам ки ҳар видеои моро тамошо мекунед. дӯстони азиз, духтарокаву бисёр хоҳиш карда буданд ки паплинои арзона нишон диҳед. Марҳамат, аз бозори Корвон ҳастам. Хе паплинои 50 сомона, баъд 70 сомона. Анами видеода кадом намудае ки мебинед, аз 50 сомон сар мешавад то 70 сомона, нархи 3 метраш. Ино доинг нестанд, слинган. Марҳамат, и глои нав омадагӣ ҳаст. То охири видеоро тамошо кунед. И саршавишта камакак ҳами қиматаракош ҳаминоянд. Абад 50 сомоноша охири видеода мебинед. хулоса 3 метраш ҳами қадар нархай. Видеоро аз бозори Корвон тарафи пажарка нулевой дарвоза якм ряд ма ба навор гирифтагиям. Касе ки мисол омада аз наздик дидан мехоҳа, метавонед биёед бо бинед хитон. Баъд як чизи дигар ки видеоро чӣ хеле ки медонед, ман аз ҳар куҷои бозор ба навор мегирам. И дукони мо нест. Бисёр вақт подписчикое ки канали мо кати на он қадар шиносанд менависанд ки ҷои шумо куҷое, ки мо равем пеши шумо, мисол магазини шумо барои паплин. Пас дӯстони азиз, бори дигар такрор мекунам ки мо интернет магазин гӯем ҳам мешава. ҳамихе чизе ки дар кораитона агар паплин боша, материал боша, суратша гирифта дар ватсапар тоед рақамои мо ҳастай. Доставкара ман мефаҳмонам. Доставка айни замон фақат дар дохили Тоҷикистон астай. Фақат дар дохили Тоҷикистон ай. Шояд ки аз моҳи апрел аллакай ба Русия низ доставка мекунем. Марҳамат, бинед чӣ қадар паплинои хушрӯомадагӣ ай. ростӣ бовар кунед, ҳар рӯз нарх дигаргун шуда истодай. Чӣ хеле ки медонед қурби $1 баланд шудагӣ ҳаст. Анами намудош ваян арзоношан 50 сомошан. Чӣ хеле медонед қурби $1 баланд шудагӣ ай ва бовар кунед имрӯз ма шумо да як нарх мегӯм, паго мерам ки аллакай дар бозор дигар нарх шудагӣ ай. Барои ҳавай ҳам пеш аз замин навора тамошо кардан ҳамин чизам ба назар гиред ки нархҳо ҳар рӯз дигаргун шуда истодааст. Аз бовар кунед аз наски сар карда ба тамоми чизе ки ҳозир ҳаст, чӣ хӯрока, чӣ пӯшока, мисол ҳамхе нархҳошон аз рӯи баландшавии $, нархҳои ваёям камакак дигаргун шудагӣ ҳастанд. хулоса ҳамин буд видеои кӯтоҳа ки мо ки хостум барои шумо нишон дода як маротиба аз навигариҳо бохабар кунам. боқӣ умедворам саломату сарбаландед. хайр. То видеоҳои оянда саломат бошед.